Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Хай, олам хеле бугӯ. Насрино чӣ хелай? 100%. Бачаҷон чӣ хелай, бачаҷон? Созай, созай, даму хона договора буд. Очама гуфтум нигоҳш козим ё. Хона буд, созай. Оба худат кам-кам меҷумонӣ шохӣ ё фақат бечораам кампира мемонӣ? Не, худам нигоҳш мекунам. Азурида занага. Сахт меҳнат кардем, а? Хай, созай. Насрино соз дига. И бачам чӣ хелай? Бачам тарафи ман рафтагӣ ё тарафи модараш? Тарафи ман рафтагӣ ё тарафи худат? Бисёртар тарафи ман рафта, хушрӯ. Не? Ихе ки боша, оли бугӯ ҳеч ка намегирашад, то чила мера. Шӯхӣ када замзик наша. Ҳамаш нағз меша, ҳамаш нағз меша. Ани Исфандиёрҷон, ҳамин асоси зиндагӣ чия? Мисол, ҳамин мардак бояд як рафторе кунад, ки айзанаш гап нашавад. Ана ки занакам дар ин байн бояд як ҳиле кунад, ки як рафторе кунад, ки ай шавҳараш гап нашавад. Ана вай зиндагӣ ширин мешавад, бамазза мешавад. Барои ҳамин ҳами кори дунёда э Дилшодҷон! Топаланг! Бача омадисан. Хи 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 бра, хи хи. Сози бачаҷон, тинҷи? Хи хи рост хона. Хай, бачара мучка, бачара мучка. Хай. Назон. Ха, топаланг! Г г г. Дилшодҷон, сози тинҷи? Топаланг, топаланг. Ассалому алайкум. Узр, як лаҳза. Сози? Назир акаҷон, сози. Тинҷи? Сози. Ту хуб? Раҳмат, раҳмат. Дур дидем, хеле камтар ирӯз ким чӣ ноҷури нороҳати хи бенастроени зиқи чӣ хели. Рост, рост. Аки моро дири дуруға зади ага яки зиқ буди чу ака сар бисуку. Дарунаки зиқ я ота? Зиқ. Зиқ. Сабаб чия? Бачадор шудум ака. Чӣ? Бачадор шудем. Э, бачадор шудӣ? Табрик. Муборак шава ака. Муборак, муборак. Офарин. Э, одам, э, мардум бачадор шумо хурсандӣ мекунад, ҳамсоёшо файро мекунад, ҷурош файро мекунад, ташкилӣ мекунад, я нон мети, ош мети, бой хурсанд меши, ки бачадор шудӣ, бача пагавай ота мега. Ту чиё ка, чӣ гапа, чё када ти қадар зиқӣ? Рост мега, рост, рост бародар. Чӯай ка зиқӣ охӣ? Ишка нест? Не, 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 не. Бачадор шудум. Охай муборак шав мегум, чӯай ка зиқӣ? Агар занам бифаҳма, кор мекунам. Ассалому алайкум ака. Ва алайкум ассалом бародар. Ака бахшам тараф мере. Ҳо ҳо ҳо, биё биё. Маро мебари ака? Саломат боши ака, ҳазор раҳмат. Саломат боши бародарҷон, бародар. Ним соат истодум дар ҳамин лави раҳ, як кас нагирифт ман. Хай ками хелай. Раҳу руа як хай чӣ мекунӣ? Зинда боши ака. Чӣ ҷокоита? Ма. Ака ам рости гап мошинбозор акиям. Мошинбозор? О, ми як ҳафта шид ами нигоҳ доштем ки ами рӯзи якшанбе шава равм як мошин гирам мошинбозорда. Ман мошинбозор рафтесам. Шумо мере? И нас ко ака. Ин ами ҷанвар ами ами ҷанвара фурӯхтанӣ омад ки ҷура. Мефурӯшеша? Э нас. Чанд қа? Ира ки нархш 25 та. 25 та? Қимати бад ака. Охе ака, қимат беҳимат нест меган. И я сир дора мошини ма, сир. Сир дора? О. Чӣ сир дора? Сириш ҳами аки, мисол ҳами вақте ки чашмото мепӯшӣ ку, вақте чашмото пӯшидӣ байни дарахти ҳамихе мегзара мера озод. Сириш ҳами аки вақте гузаштанда ана чашмото мепӯшӣ. Ҳами мошин чашмо? Ин ҳами чашмото мепӯшӣ, чашмото мепӯшӣ, ҳами тарафи дарахт медорӣ, байни дарахти мегзари мери. Ин ҳами фокус сириш ҳанамия. Ине. О, ин агар бовар кунӣ, бовар накунӣ исбот. Ин барои ҳамин секретш, барои ҳамин сириш меира 25 000 нарх мондагӣ. Ин агар ин тараф ра дидӣ, Хай. Холи, ин тараф ин дарахт. Ин барои исбот. Пӯш чашмота. Чашморо пӯш. О, чашморо вақт рафтан мепӯшем, давай. Э, бача. Байни дарахти мегзарем, о. Э, на. Э! Ана, кушо. Кушо. Дидӣ? Е тарсонди ака, гузаштем. Байни дарахти гузаштем, омда нигоҳ ки дарахта. Дарахта. Дарахт чӣ хелеса дига. Е дарахта гузаштем ку ака. О. И зур буда и мошини худа. Чанд ка гуфти ака? Акам 25 та гуфтем бародар. Е биё 26 000 метам та ҳамира мада фурӯш ака. Барои ҳами сириш. Ака, маро ҳами бачаҳои қишлоқ я ҳайрон шаванд. И сири зур дошта ака. Вале зиёдӣ дар кор нест, ҳамин нархи худаш мегирӣ. 25000? Е ака, ҳозир мегирам ака. Чикор кунам, бигардон мошин? Е, бигардон мошин, бозор намерем ака, ҳарка. Е, не, Дилшодӣ, мошини ту дар 25000 ку тамоман намеарза. Намеарза? Не, ҳамин мошини ту арза ку, хуб, инами 8-10 ҳазор меарза. Ҳамин мошини ма? Бале, ҳамин хене моҳина? Хай ма ку қана мефаҳмам ки хай ба фикрам созай. Че, соз поз нест, намеарза мошини дар 25000. Бародар, ин мошини ма сир дора. Сир дора? Чӣ хели сир? Ҳозир шине мошинда ба мефаҳмонам. Шине, як кататса кунем, як ҷоя. Шине кататса кунем. Ана раҳда ба мефаҳмам. Шине. Кани, кани. Дилшод, а бача тинҷа вес қишлод ном ба номи худ овозае ки туя мошин нав, мошини сир дора. Е, гап зан моина? О, рост мега, ит мошин ту чӣ сир дора? Е, ту талхака фон каде, бача гап зан ки я мои дароз хоб мона мебара. Мехоҳӣ сирша фаҳмидам? Чума намехоҳӣ? Гап зан, а бача. Ки хоҳе гӯш кун. Ҳамин дарахта диде? Ҳамин дарахта? О, дарахта дидем о. Диде, охи, ҳа, ҳама диде. Ҳамин чашмотонро пӯше, ба байни ҳамин дарахт мегзарем. Чашмо, не, не, туи хеле намешавад ки ту девона чӣ? Чӣ намешавад? Сире фаҳмидан мехоҳе? Мехоҳем, ҳа. О, тамом охи. Чашморо ҷихе. Чашморо пӯшем. Чашморо пӯше, ҳаматон пӯше, мегзарем. Чӣ гуфте? Моина чашморо пӯш. Пӯше, як, ду, се, рафтем. А бача чо кардӣ? Э, ту чо кардӣ, бача? Кадом номард чашмоша напӯшида буд?